Салом, бинандагони азиз, паёмҳои наврӯзии моро қабул фармоед. Имрӯз дурбиноя камераҳои телевизиони Бадахшон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Хоруғ гузошта шуданд. Дар ин ҷо мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз намуди гӯштини миллӣ шурӯъ мешавад ва бо созу навои наврӯзӣ ин мусобиқаи варзишӣ шурӯъ шуд. Дар болои гилем ду паҳлавони номовари вилоят ва ҷумҳурӣ, собиқадорони соҳаи варзиш, Гулподшо Хайлобеков ва Искандар Зарифхонов. Хуб, мусобиқаи но мусовӣ анҷом ёфт. Дар паҳлӯи онҳо кӯдакону наврасон, асосан кӯдакон, гӯштин мегиранд. Ин мафҳум маънияш ҳамин аст, ки яъне гӯштини миллӣ, ки аз қадимулайём яке аз намудҳои дӯстдоштании мардуми кӯҳистон аст, имрӯз аз насле ба насл мегузарад. Дар паҳлӯи паҳлавонони номовари кишвари мо, Гулподшо ва Искандар, набирагонаш гӯштин мегиранд, яъне ин ҳунари худро ба набирагони худ интиқол медиҳанд. Ва одатан дар ҷашни Наврӯз дар канори майдон ҳунармандон низ бо овози ширини худ тарона мехонанд. Аз қадимулайём чунин буд ва ин анъана имрӯзам давом дорад, яъне варзишгарон ва сарояндагону раққосон, яъне як барномаи зебоиро бо ҳам тавъам месозанд ва ба мардум, ба мухлисон лаззат мебахшанд. Ногуфта намонад, ки имрӯз шоҳҷоизаи мусобиқа автомашина, шояд шумо мебинед дар навор, ва дигар мукофотҳои қиматбаҳо барои паҳлавонон муқаррар шудааст ва баъд аз чанд соат маълум мешавад, ки киҳо соҳиби ин ҷоизаҳо мегарданд. Хуб, бинандагони азиз, салом бар шумо ва паёмҳои наврӯзии моро бор дигар қабул фармоед. Дар ин чанд рӯз дар вилояти мо базмҳои наврӯзӣ идома доранд ва имрӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Хоруғ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз намуди гӯштини миллӣ бо ширкати беҳтарин паҳлавонон аз манотиқи мухталифи ҷумҳурӣ оғоз ёфт. Ва дар ин мусобиқа, чуноне ки қаблан ҳам гуфта будем, раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Алишер Мирзонабод Худобердӣ ва дигар шахсони расмӣ ширкат меварзанд. Чанд лаҳза пеш дар ин ҷо собиқадорон бо ҳам сабқат намуданд, ҳамчунин ҳофизон ҳофизӣ карданд. Хуб, ин расми наврӯзӣ аст ва яке аз суннатҳои қадимаи ҷашни Наврӯз ин мусобиқа аз намуди гӯштини миллӣ аст, ки дар давоми ҳазорсолаҳо Наврӯзи аҷамро маҳз ҳамин гӯштини миллӣ ҳамроҳӣ мекард. Инак, баъди базмҳои наврӯзӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят, имрӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Хоруғ мусобиқаи варзишӣ аз намуди гӯштини миллӣ оғоз ёфт. Дар ин мусобиқа зиёда аз 100 паҳлавон аз манотиқи мухталифи кишвар ширкат меварзанд ва мо умедворем, ки ин гӯштин бо як хуб, ҷолибу хеле диданӣ баргузор хоҳад гашт. Барои паҳлавонон ҷоизаҳои хеле пурқимат, ҷоизаи асосӣ автомобил аст ва ҷоизаҳои дигари гаронарзиш низ муқаррар шудаанд ва умедворем, ки ин ҷоизаҳо соҳибони аслии худро пайдо хоҳанд кард. Хуб, гӯштин яке аз суннатҳои қадимаи мардуми кӯҳистон аст. Аз қадимулайём ва махсусан дар замони Шӯравӣ низ ин гӯштин хеле маъруф гашта буд ва паҳлавонон аз ноҳияҳои гуногун, махсусан аз Ванҷ, аз Шуғнону Рӯшон низ бисёр паҳлавонон дар чунин базмҳои наврӯзӣ ба ноҳияҳои ҳамдигар сафар мекарданд ва гӯштин мегирифтанд ва мардумро бо ҳунарҳои зебои худ Хеле хурсанд мекарданд. Мо дар хотир дорем паҳлавонони маъруф аз Ванҷ, оилаи Муминовҳо, оилаи Муҳаббатову, хуб, оилаи Маҳмадбековҳо. Ино паҳлавононе буданд, ки ҳамеша майдондорӣ мекарданд ва дар паёпай дар муддати чанд сол майдонро, масалан, аз они худ мекарданд. Баъдан наслиҳои дигар пайдо шуданд. Аз, хуб, дар Рӯшон ҳам собиқадорони соҳаи варзиш, ино Асайни Қаландаров, Девлух Шоалиев, хуб, Абдулло Шамбиев, Сангали Наврӯзбеков. Шояд калонсолон дар хотир доранд, ки ино хеле гӯштини зебо мегирифтанд. Хуб, дар Шуғнон паҳлавон Холиқ Собиров яке аз маъруфтарин паҳлавонон буд, ки дар солҳои охири солҳои 70-ум ва 80-ум қариб ки ягон паҳлавон натавонист ӯро ба мағлуб созад. Ҳамин тавр ин, ҳамин тавр аз насле ба насле гузашт гӯштини миллӣ ва ҳаводорони хеле зиёде дорад. Ва имрӯз низ дар ин мусобиқа паҳлавонони хеле маъруф ҳам ширкат меварзанд, паҳлавонони навбаромад ҳам инҷо иштирок доранд. Ва ҳоло мебинем, ки кадом паҳлавон майдондорӣ хоҳад кард. Дар пойтахти кишварам чунин мусобиқаи байналмилалӣ аз намуди гӯштини миллӣ, шумо медонед, ки баъди ворид кардани баъзе тағйиротҳо гӯштини миллӣ аллакай байналмилалӣ шуд. Шояд баъди 10-15 сол ҳамин намуди гӯштин шояд шомили бозиҳои олимпӣ низ шавад. Дар Душанбе аз Аврупо, аз кишварҳои Осиёи Миёна ширкат доштанд ва яке аз ҷоизаҳои асосӣ. Хуб, бибинед, хеле зебо ҳарду дар ҳарду гилем дар як вақт, дар як сония. Ғалабаи соф ба ғолибият ба Карамов. Бале. Фаррух. Бале. Ғалабаи Карамов соф аз ноҳияи Ванҷ ҳарифи худро хеле зебо ба тахтаи пушт ғалтонд. Хуб, худи доварон, сардоварам хоҳиш кард, ки бояд паҳлавон дар зудтар, яъне дар давоми 30 сония бояд ба майдон ҳозир шаванд. Агар дар давоми 30 сония ҳозир нашуданд, онҳо аз мусобиқа берун карда мешаванд. Ва мо умедворем, ки паҳлавонон дар вақт, дар ҳамон вақти муайян бояд дар гилем ҳозир шаванд. Охир духтаронам дар майдон паҳлавонӣ мекунанд ва имрӯз мо шоҳид ҳастем, ки дар ин ҷо паҳлавон духтар Ханҷарбекова бо писарбача гӯштин мегирад ва инам хеле ҷолиб аст. Ҳоле, мутаассифона, духтарон, паҳлавон духтарон дар мусобиқаи байналмилалӣ камтар ширкат мекунанд, чаро ки ин нав шурӯъ шуд. Ва дар оянда мо умедворем, ки духтарони мо низ ба мусобиқаи байналмилалӣ, мисли Мавзуна Чӯриева, масалан, ба бозиҳои олимпӣ ҳам роҳ меёбанд. Мо умедворем ва ҳар чӣ қадар теъдодашон бештар мешавад, ҳамон қадар. Бале, хеле зебо, бале, бибинед, чӣ хел зебо ҳарифи худро ба тахтаи пушт ғалтонд. Офарин! Дар гилеми дигар низ мусобиқа идома дорад ва таваҷҷӯҳи ҳамаи мухлисон ба рақобат байни Ханҷарбекова ва рақибаш таваҷҷӯҳ хеле ба худ ҷалб карданд. Воқеан, ин ман бори аввал шахсан мебинам, ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ, масалан, дар варзишгоҳи шаҳри Хоруғ як паҳлавондухтар ба майдон мебарояд шаҳри Душанбе ва хеле хеле усулҳои зеборо ҳам истифода мебарад. Ва ҳоло мебинем, ин сабқат, ин рақобат ба чӣ меанҷомад. Хуб, гӯштин дар Бадахшон мухлисони хеле зиёде дорад. Аз давраҳои пеш дар рӯзи Наврӯз дар деҳаи Поршинев, дар мавзеи Медунак гӯштин баргузор мешуд. Аз тамоми ноҳияҳои вилоят дар он ширкат меварзиданд ва дар солҳои хуб дар вақтҳои муайян, масалан, паҳлавонон аз ноҳияи Ванҷ майдонро аз он худ мекарданд, яъне пирӯз мешуданд. Баъдан паҳлавонон дар ноҳияи Рӯшон, масалан, ба майдон мебаромаданд ва чанд сол пай дар пай, масалан, ҷоизаҳои асосӣ ва ҳамин тавре ноҳияи Шуғнон низ паҳлавонони зиёде дошт дар гузашта, дар солҳои 60-ум, 70-ум, масалан, аз ноҳияи Ванҷ оилаи Муъминов о, Муҳаббатов о, хуб, Ширинов о, Маҳмадбеков о, ки пайдо шуданд ҳоло дар кишвари Русия. Хуб, уҷо Саломат Шарипов, Носир Хисравов, ки писараш Хушқадам Хисравов чемпион ҷаҳон шуд. Ва дидем, ки бале, Ханҷарбекова ғолиб баромад. Офарин, офарин! Яъне рақиби худро, ки бо усули зебо мағлуб сохт. Ва умедворем, ки дар оянда Ханҷарбекова дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштиркат мекунад ва баъд аз он шояд роҳаш ба сӯи мусобиқаҳои байналмилалӣ низ боз хоҳад шуд, агар бештар тамрин кунад ва агар, масалан, ҳар як, масалан, насиҳату маслиҳати мураббиёни худро ба назар бигирад. Мураббияш хуб, Бовар Шуҷандиҷов аст, яке аз паҳлавонони маъруфи ҷумҳурӣ аст, устоди варзиш Ҷумҳурии Тоҷикистон, ғолиби чандин мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ аст ва шогирдони зиёдеро олӣ ба воя расондааст. Ва бори аввал мо мебинем, ки як паҳлавондухтарро низ ба гӯштин ҷалб кардааст. Инам хеле ҷолиб аст. Хуб, ҳамин тавр дар Рӯшонам паҳлавононе, масалан, собиқадор буданд, ки дар майдондорӣ мекарданд, мисли Асайни Қаландаров, Абдулло Шамбиев, Сангали Наврӯзбеков, Мирсафо Чӯпонов, ки солҳои 80-ум баромад, Девлоқ Шоалиев. Аммо дар хотир, шояд калонсолон доранд дар хотир, ки хеле хеле бо хеле усулҳои зебои гӯштини миллиро истифода мебурданд ва рақибони худро мағлуб мекарданд. Ва баъдан дар солҳои охири 70-ум ва 80-ум яке аз паҳлавонони беҳтарини вилоят Холиқ Собиров ба майдон баромад ва дар сатҳи ҷумҳурӣ яке аз беҳтарин паҳлавонон шинохта шуд. Бале, дар гӯштин ҳоле идома дорад ва ҳоле паҳлавонон дар вазни 60 килограмм бо ҳам рақобат мекунанд. Яке аз дигар паҳлавонони ноҳияи Ванҷ Диловар Давлатов хеле хеле зебо гӯште мегирифт ва ҳамасола дар ҷашнҳои наврӯзӣ, дар ҷашнҳои давлатӣ, дар солҳои охири солҳои 60-ум, 70-ум хеле ҳунарҳои зебои гӯштини миллиро ба намоиш мегузошт ва мухлисони зиёде ҳам дошт. Ва ҳамаи ино таҳти раҳбарии Ҳукуматшоҳ Паҳлавон дар ноҳияи Ванҷ тамрин мекарданд. Хуб, дар шаҳри Хоруғ ҳам, шумо медонед, паҳлавонон Гулподшоҳ Хайлобеков, ки имрӯз дар ба майдон баромад ва гӯштин гирифт, аллакай синнаш аз 70 гузашт, ҳанӯзам ҷавононро тамрин медиҳад. Ҳамчунин Гул Шобибуллоев низ паҳлавони хеле хубе буд ва дар давоми чандин сол пай дар пай гӯшта мегирифт дар ҷашнҳову маросимҳои наврӯзию хуб, ҷашнҳои давлатӣ. Ино зеби майдон буданд. Ва имрӯз ҳам мебинем, ки паҳлавонон аз худ хеле ҳунари зебо нишон медиҳанд. Ва дар чанд соли охир, тавре ки қаблан ҳам қайд кардем, гуфта будем, ки ба гӯштини миллӣ тағйирот ворид шуд. Ва акнун дар он давра, дар солҳои пеш, масалан, як ду паҳлавон ба майдон мебаромаданд ва 30 то 45 дақиқа қувваозмоӣ мекарданд. Аммо ҳоле барои паҳлавонон ҳамагӣ 3 дақиқа ҷудо шудааст. Ва агар дар ин миён, масалан, натавонистанд бар ҳамдигар пирӯз шаванд, боз 3 дақиқаи дигар илова мешавад. Ҳамчунин дар ин ҷо боз паҳлӯ аст, илова кардан бадан, огоҳӣ, яъне камтарак ба ҳамун гӯштини ҷопонӣ дзюдо шабоҳат дорад. Ва касоне ки, масалан, гӯштини миллиро тамрин мекунанд, онҳо дар мусобиқаҳои варзишӣ аз намуди дзюдо низ пирӯз мегарданд. Яъне ин ду гӯштин ба ҳамдигар хеле наздикӣ доранд. Бале, бо усули зеборо истифода бурд ва баданро аз они худ кард. Ин як имтиёз аст, имтиёзи бадан, имтиёзи паҳлӯ. Ва касоне ки, масалан, ба иштибоҳ роҳ медиҳанд ё, масалан, аз майдон берун мешаванд, ба онҳо ҳатман огоҳӣ дода мешавад. Имрӯз паҳлавонон аз вилояти Хатлон, аз шаҳри Душанбе, аз вилояти Суғд, аз хуб вилояти Бадахшон дар ин ҷо ширкат меварзанд. Ва дар ин ҷо шумо мебинед, ки шоҳҷоиза ин автомобил аст. Автомобили гаронарзиш аст, қариб 80 000 сомонӣ нарх дорад. Ва дигар мукофотҳои гаронарзиш низ барои паҳлавонон муқаррар шудааст. Ва касоне ки пирӯз мешаванд, ин ҷоизаҳоро аз они худ мекунанд. Ҳоле даври ба даври дуюм гузаштанд паҳлавонон дар вазни 60 ва 70 ва гӯштин идома дорад. Ва дар ҳамин ҷо ҳамкори мо низ ба мо пайваст мешавад ва баъзе аз рақобатҳоро ҳамроҳ бо мо барои шумо шарҳ медиҳанд. Марҳамат. Ташаккури зиёд, Файз. Ҳақиқатан, Наврӯз ин яке аз беҳтарин имкониятҳо барои паҳлавонон аз даврони қадим аст, ки маҳорати худро нишон диҳанд ва ҳамчун паҳлавон ном бароранд. Умуман, агар гирем, гӯштии миллии тоҷикӣ ин аз даврони пайдо шудани миллати мо вуҷуд дорад. Ва ҳозир, агар шумо диққат дода бошед, дар баъзе ҷоҳо ба ҷои гӯштин куштӣ менависанд, чунки аслан ин аз давраи авастоӣ куштӣ ҳамчун ба маънои решааш, яъне камарбанд мебошад. Ва ҳоле ҳозир баъзе дар баъзе мавридҳо ба ҷои гӯштин куштӣ ҳам мегӯянд, ки маъноаш камарбанд мебошад. Хуб, як чиз дигар аст: вақте камарбанд мегӯянд, ба ҳамон гӯштини кураш камтарак гӯштина ба ҳамон фақат аз камар мегиранд. Агар Албатта, ин бо мурури замон, масалан, тағйиротҳо ворид шуда ба гӯштини миллӣ. Дар ҳар як миллат ҳамин қувваозмоиҳои мухталифе вуҷуд доранд. Ана дар гилеми якум Далер Қурбонҷонов, яке аз беҳтарин паҳлавонони шаҳри Хоруғ, чемпиони ҷумҳурӣ дар вазни 60 килограмм, ӯ ба даври дигар роҳхат мегирад. Ва ҳозир эълон мекунанд, ки Комрон Маҳмадназаров ба майдон меборад. Ӯ аллакай ба даври сеюм роҳхат гирифт. Ва Муҳаммадназаров низ яке аз беҳтарин паҳлавонон дар ин вазн аст. Умуман, ман фикр мекунам, ки дар вазни 60 килограмм маҳз ҳамин ду нафар ба давриҳои ниҳоӣ роҳхат мегиранд. Чунки дар мусобиқаҳои гузашта ҳатман ин ду паҳлавон Албатта, дар рақибони сатҳи ҷумҳурӣ азалӣ ҳатто гӯяд мешаванд. қаҳрамони Тоҷикистон аз намуди гӯштин, ба фикрам, дзюдо шуданд. Бале, ҳарду паҳлавонон дар риштаи дзюдо. Чемпиони ҷумҳурӣ гардиданд ва дар ҳар як идҳои наврӯзӣ ва дигар идҳои миллӣ онҳо дар вазни худ қувваозмоӣ дар вазни худ онҳо ҳатто албатта автомобил гирифтан чанд бор албатта дар мусобиқаҳои наврӯзӣ. Беҳтарин паҳлавонон ҳастанд ва ҳоло Тайёрӣ гӯштигирии бинанд Комронро вазни 60 тамошо килограмм. мекунем ва Аббосов Ҳусайдод, Шуғнон, Наврӯзшоев Насим, Рӯшон. Комрон Мамадназаров низ, ба фикрам, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳам иштирок Бале, ман кард, дар ёд дар дорам, ки мусобиқаи Осиё. 4 сол пеш Муҳаммадназаров Комрон дар мусобиқаи Санкт Петербург низ иштирок карда буд ва дар он ҷо низ ҳамроҳ бо Масрид Азизуллоев онҳо маҳорати хеле хуб нишон доданд. Масрид Азизуллоев асосан дар риштаи самбо аст. Паҳлавононе хеле бомаҳорат ҳастанд, ҳам Комрон Муҳаммадназаров, ҳам Наврӯз Чоршанбиев, Далер Қурбонҷонов. Ин паҳлавонон дар Ҳарифаш аз ноҳияи Ванҷ аст, ба фикрам, Давлатманд, як паҳлавони умедбахш аст. Ва мо қаблан ҳам гуфтем, ки дар ноҳияи Ванҷ ҳам гӯштини миллӣ хеле рушд, аз давраи пеш хеле маъруф буд, дӯстдорони зиёд, паҳлавонони хеле Гӯштингирони маъруф Ванҷу доштанд. Язгулом Бале. ҳама вақт дар давриҳои мусобиқаҳои ниҳоӣ майдондорӣ вилоятӣ мекарданд. Бале. Паҳлавонон Шайховро дар ёд доред, Бале. агар Бале. ки чандин Ҳозир солҳо ҳамун Фарёду Сайёд Шайхов Албатта. ино яъне ҳамин сулолаи гӯштингиро. Офарин, Бале, Комрон, офарин! Ҳарифи худро ба тахтаи пушт Он чунон ғалтонд ва он чуноне ки ғолибияти гуфтем алолро ба даст овард. Бале, хуб. Даъват карда мешавад Таҷрибаи вазни 60 таҷрибаи килограмм. зиёд дорад Аббосов Ҳусайдод, Шуғнон, Далер Наврӯзшоев Комрон Насим, Рӯшон. Мамадназаров Тайёрӣ бинанд ва Карамов Фаррух, ноҳияи Ванҷ, Қурбоналишоев Баҳриддин, Шуғнон. Инҷо дар ду майдон гӯштин давом дорад. Дар яке вазни 60 аллакай ба даври сеюм расиданд ва дар гилеми дигар паҳлавонон дар вазни 70 килограмм. Дар ҳар ду вазн мувофиқи ҳамин ҷадвал ҷадвал дар вазни 60 килограмм 64 паҳлавон, дар вазни 70 ҳам ҳамин қадар. Албатта, дар баъз чанд нафар ба иллати латхӯрӣ имрӯз иштирок намекунанд, лекин ҳамон паҳлавонони беҳтарин албатта дар ин ҷо ҳузур доранд ва баъди инҳо сар мешавад қувваозмоӣ дар вазни 80 килограмм ва баъдан Вазни 60 аз килограмм 90 тайёрӣ зиёд. бинанд Карамов Фаррух, ноҳияи Ванҷ, Қурбоналишоев Баҳриддин, ноҳияи Шуғнон. Умуман, мо дар бораи гӯштин ҳарф задем ва шумо қайд кардед, ки ҳамон ба гӯштини камарбандӣ. Албатта, ҳастанд чандин намуд гӯштинҳо. Ҳар як миллат ҳамон гӯштинҳои суннатии худро дорад. Фарзанд, дар аст гюлеши озарӣ, аст кохи арманӣ, аст кураш, аст гореш ва ҳамин хел ҳар як миллат ҳамин гӯштинҳои суннатии худро дорад. Ва ман Ва фикр гӯштини мекунам миллӣ оҳиста оҳиста ба ҳамон мусобиқаи байналмилалӣ ҳам бисёре аз, масалан, дирӯз дар Душанбе мусобиқаи байналмилалӣ баргузор шуд, ҳатто аз Аврупо ҳам иштирок кардан баъзе дар ҳамон гӯштини миллӣ Албатта, ҳозир ширкат кӯшишҳо доштанд. рафта истоданд, ки гӯштини миллӣ ҳам мақоми байналмилалӣ пайдо кунад, чунки ҳар як гӯштин, фарзан гирем дзюдо, дзюдо ҳам гӯштини ҷопонӣ аст ва асосгузораш Дзигоро Кано давоми чандин сол кор кард, ки ҳамин гӯштинро Гӯштини дар байналмилалӣ ҳама шуд. ҷо, яъне, муаррифӣ кунад ва баъдан ӯ ба рӯйхати бозиҳои олимпӣ роҳ гирифт. Ҳамчунин, фарзан, дар Россия аст гӯштини самбо, ки онам кӯшиш карда истоданд, ки онам, яъне, ба Бозиҳои рӯйхати Олимпӣ. бозиҳои олимпӣ дохил шавад. Ва дар Тоҷикистон аввалин қадамҳое дар ин ҷода гузошта шуданд ва ҳозир мебинем, ки ҳамаи паҳлавонҳо бо либоси махсус, ки барои гӯштини миллӣ як-ду сол қабл, яъне, пешбинӣ шудааст, яъне кимонои сабзу Бале. сафед. Бисёр бисёр Офарин, як бисёр партофти партофт хеле хеле хуб буд. Бале. Буду палу ғолибият ба паҳлавон Наврӯзшоев, ноҳияи Рӯшон. Хеле партофти хуб буд палавон аз ноҳияи Рӯшон. Бале, гӯштин бо ҳамин тарзу усулҳо зебо аст, махсусан усулҳои хеле зебо, сари севҷи мегӯянд ё сари шона мегӯянд, ё попиш мегӯянд. Ино усулҳои хеле зебо буданд, ки аз қадим, масалан, аз насли ба насле интиқол меёфтанд, яъне ёд медоданд. Албатта, Файзмамад, шумо, яъне синну солатон аз ман калонтар аст, вале дар ёд доред, ки дар вилояти мо як маҳбубияти хосе дорад ҳамин гӯштини миллӣ ва ҳатто дар даврони шӯравӣ, дар вақти, яъне, ҷашнгирии иди Наврӯз одатан беҳтарин паҳлавонҳо ба ноҳияи Рӯшон мерафтанд ва дар он ҷо кӯшиш мекарданд, ки маҳз дар ҳамин Наврӯз, дар Хидираём онҳо, яъне, ном бароранд. Беҳтарин гӯштингиро дар аз Ванҷу аз Гулому ва аз Рӯшону Хоруғ дар ҳамон ҷо ҷамъ меомаданд ва сулолаҳои гӯштингирон буданд. Ман дар ёд дорам сулолаи паҳлавонон Собирову Шайхову. Ман дар ёд дорем, мана довари гилем Хуҷандиҷов Бовар, ман дар ёд дорам, ки дар синни хурдсолӣ тамошо мекардем, ки ӯ чӣ гуна гӯштини зебо мегирифт. Гӯштин мегирифт. Умуман, хеле паҳлавонони номӣ буданд, Чӯпонов буду. Аз ноҳияи Ванҷ Муҳаббатову Саламу бародаронаш хеле маъруф гашта буданд. Дар ҳар як ноҳия, дар шаҳри Хоруғ сулолаи Шобибулоеву Шамирову, онҳо ном бароварда буданд. Баъдан мана паҳлавонон Пулод Мирзоев, Назардод Шодиков, паҳлавононе буданд, ки ном бароварданд, Зафар Файрушоев. Ҳатто дар мо чандин нафарон устоди ҷумҳурии собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ гашта буданд. Яке аз онҳо маҳз Бовар Хуҷандиҷов мебошад, дигаре Яке аз паҳлавонони коҳансол, ёдаш ба хайр, Шамшер Қурбонбеков. Шамшер Бисёр Қурбонбеков. зебо гӯштӣ мегирифт дар ҳатто сатҳи умумии иттифоқ. Меҳрали Шоев, бо тахаллуси Пуцик мегуфтанд. Ва боз На танҳо худаш мегирифт, бале шогирдони зиёд аз ва ноҳияҳои шумо Ванҷ албатта дар дошт. ёд доред, ки Азалшо Олимов низ дар ҳамин чорбоғи шаҳри Хоруғ, яъне, маҳорати худро нишон медод. Баъдан ӯ чемпиони Иттиҳоди Шӯравӣ гашт. Ҳамин хел анъанаи Яъне ҳамин хеле хуб Наврӯз буд. кӯмак кард. Маҳз дар ҳамин Наврӯз мусобиқаҳо баргузор мешуданд. Ҳамин Наврӯз ба гӯштини миллӣ хеле мусоидат кард, рушд дод ва имрӯз ҳамин идома дорад. Имрӯзам аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар ин ҷо иштирок мекунам, аз Хатлон, аз Рашт, аз Суғд инҷо паҳлавонон ҳастанд. Албатта, ин умумии ҷумҳуриявӣ шуд ва мо дар бораи гӯштини миллӣ сухан рондем, дар бораи либоси махсус, ки барои гӯштини миллӣ омода шудааст, кимонои сабз ва кимонои сафед. Ин маҳз ба он хотир, яъне ки дар гӯштинам як тағйиротҳои наве ворид гарданд ва гӯштин оҳиста оҳиста мақоми байналмилалӣ гирад. Аз як ин ам барои тамошобинон хеле қулай аст. Аллакай тамошобинон медонанд, ки бо, яъне, яктаки кабуд ки аст, бо яктаки сафед ки аст. Ҳам барои намоиши телевизионӣ ҳам ин хеле қулай аст. Ҳамаи ҳамин чизҳо, яъне, ба инобат гирифта мешаванд ва умуман қоидаҳои гӯштини миллӣ низ дар ин ҷо тағйиротҳо ворид карда шуданд. Каме ба ҷудо монандӣ дорад. Ҳозир, фарзан, дар ҷудо ҳастанд, яъне ки баҳогузорӣ аст, фарзан, Шидо аст. Шидо аст, вазари аст, ипон аст ва дар гӯштини миллии суннатии тоҷикӣ низ чунин тағйиротҳо ворид гардиданд. Аст огоҳӣ ба танбеҳ, ҳамчунин Паҳлӯ аст. як имконият, яъне ки хол мегирам бадан ва боз алол аст ва ҳамчунин дар ин ҷо низ вақт муайян шудааст, давоми 3 дақиқа Ҳозир мо паҳлавонон мушоҳида кардем, якду паҳлавонро ба майдон роҳ надоданд ба сабаби он ки либосашон мувофиқат накард. Ин хуб аст, чунки худи паҳлавонон минбаъд масъулият ҳис мекунанд. Масалан, дар оянда бояд ҳамон қоидаҳои гӯштини миллиро бояд риоя кунанд. Албатта. Давру замон дигар шудааст ва ҳозир бояд ҳамин чизҳо ба инобат гирифта шаванд, чунки дар даврони қадим паҳлавонон бо ҳамон шароитам надоштанд. Шароит надоштанд, ки як ҳатто кимоно. Баъзеҳо бо ҳамон шиму курта медаромаданд, вале ба мурури замон хуб дунё тараққӣ мекунад, пеш меравад. Ҳамин хел мана ҳозир гӯштини миллӣ, яъне ки рушд ёфтааст ва бисёр паҳлавонони маъруфи мо, ки дар риштаҳои дзюдо, самбо ҳунарнамоӣ мекунанд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, маҳз аз ҳамин гӯштини миллӣ оғоз карданд. Фарзан, мо ҳозир паҳлавони номдори мо Мирмаҳмад Шакармаҳмадов, ӯ ҳам аз гӯштини миллӣ оғоз кард ва ҳозир иштирокчии чандин гран-приҳо дар риштаи дзюдо буд. Хуб, гӯштин идома дорад, вале ино дар ду вазн, яъне дар 60 килограмм ва 70 килограмм даври дуюм аст ва оҳиста оҳиста мо ба даври сеюм мегузарем. Албатта, ҳамон ҷолибият аз даври сеюм оғоз меёбад. Яъне беҳтаринҳо беҳтаринҳо, яъне роҳхат роҳхат мегиранд ва ва гӯштин ҷолиб мешавад. Аммо мунтазир ҳамин ҳастанд, мухлисон мунтазир ҳастанд, ки ба даври ниҳоӣ роҳхат мегирад. Одатан дар вақти ҳамин гӯштино, ҳам дар гӯштини дзюдо, ҳам дар гӯштини миллӣ, бештари паҳлавонон дар вазни 60, 70 ҳастанд ва имрӯз ман ҳисоб кардам, дар вазни 60 килограмм, яъне номнавис шуданд 64 паҳлавон. Ҳамчунин дар вазни 70 килограмм ҳам 64 паҳлавон номнавис шуданд ва аз даври якум паҳлавонони беҳтарин ба даври дуюм роҳхат гирифтанд ва ҳамин хел рафта рафта талошҳо ва сабқатҳо боз ҳам ҷолибтар мегарданд. Мутаассифона, дар вилояти мо оҳиста оҳиста ҳамин ба вазни мутлақ омад, аз 90 кило камтар ба назар мерасанд паҳлавонон. Солҳои қаблӣ, масалан, давраи солҳои 70-ум то 80-ум, масалан, паҳлавононе, масалан, буданд, ки вазнашон аз 90 боло буд, вазни мутлақам буд. Вале мутаассифона бештар дар вазни 60-у 70 килограмм. Агар ҳамин хел гирем, мо дорем дар вазни 90-у 100 килограмм мо дорем се паҳлавони хеле номӣ. Мутаассифона, Ардашер Мирзоев ба хориҷа сафар карданд ва ҳоле дар он ҷо тамринҳо дорад. Ҳастанд Фарёд Шайхов ва албатта Шакармаҳмад Мирмаҳмадов, ки онҳо, Шакармаҳмад дар вазни зиёда аз 100 килограмм мегирад. Вале вай, ба фикрам, пояш ҷарроҳӣ карданд. Бале, соли гузашта баъди, ба фикрам, гран-при Изроил Шакармаҳмад пояш лат хӯрд ва чанд муддате вай ҳамин табобат кард. Табобат гирифт ва ҳозир имрӯз рӯйхаташ аст, дар ҷадвал аст. Хуб, мебинем, ку гӯштин ба майдон мебарояд ё не. Ҳастанд, ки дар рӯйхат аст, аммо оле мебинем, ба майдон мебарояд ё не. Дар пойтахти кишвари мо, шаҳри Душанбе низ мусобиқаи байналмилалӣ аз намуди гӯштини миллӣ баргузор шуд ва паҳлавонон аз Ӯзбекистон хеле маҳорати хуб нишон доданд ва, ба фикрам, яке аз паҳлавонони маъруфи Тоҷикистон Комроншоҳ Устопириён шоҳҷоиза гирифт ва яке аз дигар паҳлавонон, паҳлавон Маҷидов, шоҳҷоиза гирифт, яъне ба маблағи 260 000 сомонӣ. Ин хеле мукофоти гаронарзиш аст ва имрӯз ҳам, чуноне ки мебинем, дар майдон автомобил аст ва ки соҳиби ин автомобил мешавад, оле шоҳҷоиза автомобил аст ва ҳамчунин автомобил аст. Яхдону Иҷо телевизору бале, дигар мукофоту ашёи тӯҳфаҳои гаронарзиш ҳастанд ва албатта паҳлавонони беҳтарин соҳиби онҳо мегарданд. Ҳозир, чуноне ки гуфтем, дар вазни 60 килограмм аллакай Қурбон. Бештари паҳлавононе, ки ба даври сеюм рӯхат гирифтанд, аллакай маълум шуданд: ҳам Комрон Муҳаммадназаров, ҳам Наврӯзшоев Насим, ҳам Муҳаммадназаров Ҳаким, Азоратбеков Шаҳри, Вақти мусобиқа гилеми рақами як. Нодир Қулов, Шамиров, Фармонбеков, Нуров аллакай ба даври сеюм рӯхат гирифтанд. Ҳозир хеле ҷолиб мешавад сабқатҳо. Дар вазни 70 килограмм даври дуюм давом дорад. Алибек Шуғнон, Наврӯзшоҳи Мансур Рӯшон тайёр бинад. Собирзода Саъди Душанбе, Отамов Ҷамшед Шуғнон. Дар вазни 60 килограмм ҳам ҳозир дар даври дуюм ҳозир маълум нестанд, се ҷуфт оле маълум нестанд, ки ҳамон палавононе ки ба даври сеюм рӯхат мегиранд. Боз ҳам такрор менамоем, ки аз даври сеюм албатта хеле ҷолиб хоҳад шуд. Баъдан вақте ки даврҳои ниҳоӣ, яъне ки дар ин вазно муайян мешаванд, ҳамон ғолибони даврҳои ниҳоӣ, яъне нимафиналӣ, дар вазни 80 ва ҷамъи 90 килограмм сабқатҳо оғоз мегарданд. Инҷо низ дар вазни 80 килограмм ҳам палавонони зиёде номнавис шуданд. Умуман аз рӯи ҷадвал бояд 16 ҷуфт бошад. Хуб, оле шумораи палавонон сол аз сол бештар мешавад, чунки шароит ҳам хубтар мешавад. Дар ҳатто дар деҳоти дурдаст ҳам толоро ҳастанд. Худ дар маркази ноҳияҳо гап нест, дар он ҷо масалан беҳтарин толоро боз шуданд ва ҷавонон имконият доранд, ки тамрин кунанд ва ба мусобиқа омодагӣ бинанд. Мураббиёни касбӣ аст. Шумо агар дар хотир дошта бошед, дар солҳои 70-ум, 80-ум, 60-ум рӯи хок ва рӯи сабза гӯштӣ мегирифтанд. Албатта. Ҳозир чӣ хел шароит аст? Масалан, ҳам гилеми зебо аст, нарму мулоим аст. Вақте ки ӯ давра паҳлавона мезаданд, як хоку чанг ба ҳаво мехест, вале паҳлавонҳо масалан наметарсиданд, медаромаданд. Вале шароит хеле беҳтар шудааст. Як чизи муҳими дигаре, мактабҳои махсуси варзиши гӯштин аст дар ноҳияҳо, дар шаҳри Хоруғ, ва бояд бештар кӯдаконро ҷалб кунем. Ҳар қадар бештар шаванд, ҳамон қадар интихоб хубтар мешавад, яъне аз байни онҳо интихоб мекунанд барои мусобиқаҳои байналмилалӣ. Ҳозир ҷавонон, наврасон ба гӯштини ҷудо, гӯштини миллӣ таваҷҷӯҳи хеле зиёд доранд. Як-ду ҳафта пеш ман аз ду толори, дар ду толор мо яъне навор мегирифтем, дар толори мураббӣ Пулод Мирзоев, Анвар Шамбиев ва Пано Таибов, ки 9 нафар дастпарварони онҳо синни хурдсол, солҳои 2006, 9 нафарашон дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ҷойҳои намоён гирифтанд, аз ҷумла 4 нафар ҷойи якум гирифтанд дар вазнҳои худ. Ин албатта нишон медиҳад, ки дар оянда ҳамин кӯдакон метавонанд, ки дар ҷумҳурӣ, дар берун аз он майдондорӣ кунанд. Шавқу рағбати ҷавонон ва наврасон хеле зиёд аст. Ва ҳамин мусобиқаҳо масалан таваҷҷӯҳи кӯдакон, наврасонро бештар ҷалб мекунад. Ҳар қадар мусобиқаҳо бештар шаванд, ҳамон қадар масалан шавқу ҳаваси кӯдакон, наврасон, ҷавонон ба гӯштин бештар мешавад. Ҳамин ҷоизаҳое ки ҳастанд, ин як воситаи хеле хуби ҳавасмандгардонӣ, яъне ба қавли русӣ мегӯянд, ки стимул, онҳо ҳавасманд мегарданд. Бояд ҳамин наврасон дастгирӣ гарданд. Хуб, дар гилем дар 60 килограмм Наврӯзшоев аз ноҳияи Рӯшон пирӯз шуд. Инак, дӯстони азиз, даври сеюм дар мусобиқаи паҳлавонони вазни то 60 килограмм идома дорад ва ҳозир дар даври сеюм аввалин шуда ба майдон Ҳаким Маҳмадназаров аз шаҳри Хоруғ ва ҳамчунин Азорабеков мебароянд. Паҳлавон аз ноҳияи Ванҷ Шаҳриёр Азорабеков ин дар вазни 60 килограмм, чуноне ки гуфта будем, 64 паҳлавон номнавис шуданд ва мувофиқи яъне он ҷадвал 64 паҳлавон ба ду қисмат ҷудо карда мешаванд, ё ва дар ҷудо мегӯянд пул А, пул Б, ва аллакай дар қатори Якум аввалин нафаре, ки ба даври полуфиналӣ дар ҳамин қатор роҳхат меёбад, маълум мегардад. Як паҳлавонон Ҳаким ва Шаҳриёр сабқатро Ба оғоз гилеми мекунанд. Рақами 2 даъват карда мешавад Бачабеков ва Наврӯзбеков. Тайёр бинад вазни 60 килограмм. Ҳарду паҳлавон хеле таҷрибаи хуб Даврузбеков доранд. Фахриддин, ноҳияи Шуғнон. Даъват кардам, тайёрӣ бинад вазни 60 килограмм. Нодирқулов Азизбек, Рӯшон. Шамиров Фармон, шаҳри Хоруғ. Ҳозир Тайёрӣ дар бинад. гилеми дуюм Нодирқулов ва Шамиров ба сабқат мебаранд. Ин нафарҳо ҳам аз қатори Ба гилеми аи рақами 2 даъват карда вазни мешаванд 60 килограмм. Бачабеков ва Наврӯзбеков. Маҳз ғолибони ҳамин ду гилем, ки ҳозир дар майдон ҳунарнамоӣ мекунанд, бо ҳам дар даври дигар сабқат хоҳанд кард ва албатта нафарон, ду нафар аз ҳамин қатори А ва ду нафари дигар аз қатори Б, яъне ба даври нима ниҳоӣ мебароянд. Албатта, ин ҷо ҳастанд боз вохӯриҳои тасаллобахш. Ҳамон паҳлавононе, ки дар даври нима ниҳоӣ шикаст мехӯранд, онҳо имконият доранд, ки дар як вохӯрии тасаллобахш низ, яъне қувваозмоӣ намуда, барои ҷои сеюм талош намоянд. Қаблан гуфта будем, ки шояд Комрон Мамадназарбеков як шонси хуб дорад барои баромадан ба Албатта, мо даври ниманиҳоӣ. вақте ки ҳамин ҷадвалро нигоҳ кардам, Комрон дар қатори Б ва Қурбонҷонов Далер дар қатори А ҳунарнамоӣ доранд, яъне онҳо фақат дар даврҳои ниҳоӣ бо ҳам вомехӯранд. Ну, гуфта намонад, ки бале. Гуфти, хеле хуб. Бале, ҳалол. Ҳалол. Офарин, и партофти Ҳаким. Ҳозир, ба фикрам, паҳлавони дигар розӣ нест ба амри довар. Се Хуб. довар нишон дед, довар. Бале. Инҷо се довар Ҳар ҳастанд. се довар ба ҳамин хулоса омаданд, ки партофт ҳалол буд. Ғолибият ба Озорабеку Шаҳриёр. Бале, рақибаш чандон розӣ нест ба амри доварон, вале бар ул ҳар се довар Инҷо хулоса бароварданд. албатта, се Яъне довар ҳастанд. Бале, дигар дасти кам агар як довар розӣ набошад, мешавад, масалан, баҳсу мунозира кардан, аммо ҳар се довар хулоса бароварданд, ки паҳлавон Шаҳриёр ҳарифи худро ҳалол ба тахтаи пушт ғалтонд. Паҳлавони Хуб, мебинем. Огоҳӣ дода мешаванд. Хуб, мебинем, оле сардоварам, се довар ғолибиятро ба Азурабеков Шаҳриёр доданд. Оле паҳлавон, мебинем, дар бисёр мусобиқа ҳам баҳсу мунозирао мешаванд, масалан, Паҳлавони ки яктаки сафед, Албатта, ҳаст, лекин ноҳияи ҳозир Вахш. дар баъзе намудҳои варзиш, фарзан дар футбол, дар гӯштин ҳам дар баъзе мавридҳо, яъне ҳамон системаи яъне тамошо кардан аз рӯи наворҳои видеоӣ дида мешавад. Дар футбол аллакай ӯ ҷорӣ аст. Фикрам Дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ҳам аст, дар монитор тамошо мекунанд, баъд хулоса мебуроранд. Албатта, ҳамин хел ҳастанд, ҳамин хел баҳсу мунозиро ҷузъиёти мешаванд, техникӣ. Масалан, иштибоҳот мешаванд. Мешавад. Мешавад Иштибоҳ ӯро ислоҳ карданд. Иштибоҳ ҳатто дар бозиҳои олимпӣ ҳам мешавад. Ин як ҷузъи варзиш мебошад ва ҳозир Хуб, ба як доварро қароре як бор мебиёяд. дигар ҷамъ шуданд, мебинанд. Аллакай дидед, ки мана аз рӯи навори телефонӣ, ба фикрам, тамошо мекунанд. Дар Боз як гилеми дигар қувватномаи Нодирқулов ва Шамиров то ҳол сабқат доранд. Инҷо ҳам эълон. Хуб, паҳлавони паҳлу яктаки бадан, бадан, як бадан. бадан. Паҳлавони яктаки сабз. Ба меҳмонони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон расонда мешавад, ки ба хотири ҷашни Наврӯзи Хуб, санаи хуб, 25 марти гӯштин соли идома дорад. 2022 Бале, тамом. соати 10 Бале. Паҳлу, бале. Хуб, кам ба фикрам иштибоҳ шуд ва гӯштин идома дорад. Албатта, ҳозир Муҳаммадназаров Ҳаким кӯшиш мекунад, ки яъне аз мо вақти боқимондагӣ истифода кунад, чунки ҳатто агар ҳалол нашуд, аллакай як Шаҳриёр ба бадан фикрам Шаҳриёр кор кардааст ва Ҳакимро хеле зарур аст, ки як бадан гирад, то ки яъне ба вақти иловагӣ. Хуб, ана, ба фикрам, ғолибият Зурабеков пирӯз шуд. Шаҳриёр ба даври Хуб, дар гилеми дуюм Ҷамшедов Нуралӣ пирӯз шуд бар рақиби худ. Дар гилеми якум байни Далер Қурбонҷонов ва ва Шонасимиев. Аз ноҳияи Рӯшон. Шонасимиев. Бале, ҳоло мебинем, ки Далер ба ҳамла мегузарад аз сонияҳои аввал. Бале, хеле зебо, бо усули хеле зебо ҳарифи худро ғалтонд ва имтиёзи паҳлӯ гирифт. Бале. Қурбонҷонов мебошад. Бале, ҳоло бозам ба ҳуҷум гузашт. Бале, бозам паҳлӯ, боз бо ду бо, бале, дар ду бадан ғолибият. Бале, дар муҳлати, фикр мекунам, 30 сония ҳарифи худро мағлуб сохт ва ба даври дигар рӯ ёфт. Ҳозир Насим Наврӯзшоев ва Комрон Маҳмадназаров бояд ба майдон бароянд. Инҳо ҳам барои гузаштан ба даври чорум. Ҳозир мана Комрон ва Бале, вориди майдон шуданд. Вориди майдон шуданд. Албатта, хеле ва хеле сабқати ҷолиб хоҳад буд, чунки ҳарду паҳлавони, бале. Рӯшонам як мактаби хуби гӯштини миллӣ доранд. Мо аллакай ёдрас кардем, ки чандин паҳлавонони номӣ аз ноҳияи Рӯшон дар даврони шӯравӣ ҳам майдондорӣ мекарданд, ҳам Азалшоҳ Олимову, ҳам Бовар Хуҷандиҷов, ҳам Чӯпонову, Зарифбековҳо, Самсон Зарифбекову. Абдулло Шанбеев, падарашам як паҳлавони хеле маъруф буд. Мактаби хеле бақуввати варзишӣ, мактаби гӯштини миллӣ дар назар доранд ноҳияи Рӯшон ва албатта онҳо бо омодагии комил ба ҳамин мусобиқа омадаанд. Ҳамчунин Тайёр 60 килограмм Карамов Фаррух, ноҳияи Ванҷ, Шамсов Исмоил, ноҳияи Рӯшон. Комрон мехост, ки як усули дӯстдоштаашро истифода кунад, лекин нашуд, аз миён сахт қапидан натавонист. Ҳозир довар Ғалабаи соф ба паҳлавон яктаки сафед Аноятшоев дода мешавад. Бале, Аноятшоев аз ноҳияи Шуғнон даври пирӯзӣ ба даст овард. Раҳми Худоев, ноҳияи Рӯшон, ва Маҳмадуллоев, ноҳияи Ванҷ. Аллакай даври нима ниҳоӣ дар, яъне қатори А, қатори Б, 60 килограмм ва 70 килограмм аллакай кам кам муайян мегардад ва мо дар фақат дар бораи гӯштини миллӣ мегӯем. Албатта, ин як заминаи хубе барои варзишгарони зиёд буд, ки баъдан маҳорати хуби варзиширо дар риштаи самбо ё дзюдо нишон диҳанд. Бояд ёдрас кунем, ки вилояти мо як чемпиони ҷаҳон дар риштаи самбо ҳам дорад. Аз ноҳияи Рӯшон. Аз ноҳияи Ванҷ, Хушқадам Хусравов, ки ӯ ба гирифтани ҷои якум. Ду паҳлавон дигар, Сомон Маҳмадбеков. Сомон Маҳмадбеков. Ҳарчанд дар Россия зиндагӣ мекунад, аммо як нафари онҳо, ба фикрам, Аз номи Тоҷикистон. Албатта, Сомон аз номи Тоҷикистон қувваозмоӣ менамояд ва Муҳаммад муаррифӣ мекунад. Муҳаммадбек Муҳаммадбеков. Оҳ, Комрон ва партофти алол. Бале. Хеле интизор шуд, ки ба ҳамин усули дӯстдоштааш биёяд. Бале. Яъне пешгӯии мо рост баромада истодааст. Аллакай хеле заҳмат мекашад. Касе ки меҳнат мекунад, ҳатман ба орзуяш, заҳмат мекашад ва ҳамчунин таҷрибаи хеле хуби мусобиқавӣ дорад. Ман қайд кардам, ки Комрон на танҳо дар ҷумҳурӣ, яъне ғолиби мусобиқаи ҷумҳуриявӣ шуд, балки дар Санкт Петербург, дар чанд давлати дигар ҳам қувваозмоӣ карда буд. Дар гилеми дуюм ба Рамихудоев дода шуд. Хеле усули зебо, хеле усули зебо истифода кард ва ҳарифи худро мағлуб сохт. Хуб, сабқа дар гилеми якум шурӯъ шуд байни Магомед ва Далер. Ҳарду паҳлавони ҷавон ҳастанд, умедбахш ҳастанд ва Далер нисбат ба рақиби худ таҷрибаи бештар дорад дар бисёр мусобиқаҳои ҷумҳурия. Бале, хеле бо усули хеле зебо, бо ҳамон усуле ки одатан Далер истифода мекунад ва паҳлавононе ки бо ӯ гӯштӣ нагирифтанд, аз масалан усулҳои ӯ хабар надоранд ва метавонад бо ҳамин усулҳо рақибони худро шикаст диҳад. Бале, бозам кӯшиш мекунад, ки бо ҳамон усули зебо ё усули сари севҷӣ мегӯянд ё сари китф. Дар гилеми дуюмам байни Арафати Резо ва Аноятшоев аз ноҳияи Шуғнон. Бале, дидем, бале, Қурбонҷонов. Аммо пешгӯии мо дуруст баромад. Мо мебинем, ки ду паҳлавоне ки мо дар оғози мусобиқа гуфтем, Қурбонҷонов ва Мамадназаров, ва оли Қурбонҷонов пирӯз шуд дар ин давре. Хуб, сабқа дар гилеми дуюм оғоз шуд. Албатта, инҷо Арафати Резо ва Рамихудоев аз ноҳияи Рӯшон ва Арафат аз шаҳри Хуруқ сабқати онҳо шурӯъ шуд. Доле мебинем, ки дар ин сабқат пирӯз мешавад. Доле Рамихудоев ба ҳуҷум гузашт, аммо муваффақ нашуд, ки усули худро то ба охир расонад. Баъди таърифи навохириҳои ниманиҳоӣ, вазни 60 килограмм, Маҳмадназаров Комрон, Собирзода Саъди Тоирибинов баъди вохӯриҳо. Бале, каме вақт дода шуд, ки паҳлавонон камтар дигар Бале, омодагӣ чунки бинанд. Саъди нав аз майдон берун шуд, каме ба ӯ имконият Албатта, доданд. имконият дода Дам мешавад. мегиранд, ки баъдан ба майдон барояд. Оле мебинем, бале, инҷо боз Рамихудоев ба ҳамла мегузарад. Бале, Рамихудоев Як бадан. Як бадан гирифт ва Паҳлу оле мебинем. ба яктаки сабз. Рамихудоев низ хеле паҳлавони умедбахш аст, ҷавон аст ва истеъдоди хуб дорад. Оле мебинем ку. Ҳамин сабқатҳо бояд ба таври доимӣ гузаронда шаванд. Бале, бо бале, бале. Ин дафъа. Дуруст, алол. Ҳамин тариқ Бале. дар гилеми рақами ду Рамихудоев аз ноҳияи Рӯшон ҳарифи худро бо имтиёзи ғалабаи соф шикаст дод ва Ва бо пирӯз шуд. Бачабекову дар рақами ду Ва ба даври ниҳоӣ роҳхат гирифт. Албатта, Бо Арафати Бачабеков Резо дар ҷои сеюм. рақобат хоҳад кард. Душанбе. Як дар гилеми дуюм Баҳман Раҳматуллоев оле барои баромадан ба Бори дигар такрор финали карда мусобиқа мешавад. талош Вазни мекунад. 80 Бале. килограмм. Раҳматов Масрур, ноҳияи Ванҷ, Чоршанбеев Эраҷ, ноҳияи Рӯшон. Аз паҳлавонҳо хоҳиш карда мешавад, вақти номошон Сабқат оғоз ёфт ва тайёр бинанд. Офарин, Баҳман, ки Қадаш камтарак пасттар аст ва синну солаш баландтар аст, аммо хеле чолок аст. Бояд камарбандро сахттар бибандад Баҳман. Боқиев паҳлавони хеле бомаҳорат аст, ҳарду паҳлавон. Аммо Баҳман Раҳматуллоев аз номи шаҳри Хоруғ мегирад, яъне дар тими Чоршанбеев Эраҷ, ноҳияи Рӯшон ҳаст. Бале, Боқиев ҳам ҷавон аст, ҳам паҳлавони бомаҳорат аст, ботаҷриба аст. Аммо ба манам тан намедиҳад. Бале, як бадан ба паҳлавон Боқиев дода шуд. Баҳман метавонад ҳисоби таҷрибаи худ дар дақиқаҳои Бале, оле Баҳман ба ҳуҷум мегузарад, аммо муваффақ намешавад. Хуб, паҳлавон Боқиев хеле ҷавон аст нисбат ба ман, шояд як 10-15 сол шояд хурдтар бошад. Аммо ин шуҷоату ҷасорати Баҳман аст, ки дар ҳамин синну сол бо ҷавонон рақобат мекунад ва барои ҳамин мардум, мухлисон ӯро дӯст медоранд, эҳтиром мекунанд. Бале, бале, мутаассифона Баҳман дар ин рақобат мағлуб шуд, аммо рӯҳафтода намешавад. Бозам ба фикрам ҳамин ширкати худро дар мусобиқо давом медиҳад. Бале, дар ҷои сеюм ҳам як ҷои хеле хеле ифтихорӣ аст. Бале, хуб, дар майдон гӯштин идома дорад. Дар гилеми дуюм паҳлавон Замиров Бахтовар ва Маҳмадзода аз шаҳри Душанбе, Замиров аз ноҳияи Рӯшон. Ино дар вазни бештар аз 90 килограмм, яъне ҷамъи 90 гӯштӣ мегиранд ва дар ин ҷо бадан ба имтиёзи бадан ба Замиров Бахтовар дода мешавад ва паҳлавон яктаки сафед дар гилеми якум Шамиров Ҷасур азбаски сарпечӣ кардани рақибаш ғолибият ба ӯ дода шуд. Дар гилеми дуюм гӯштин идома дорад. Як огоҳӣ ба паҳлавони яктаки сафед дода шуд ва Замиров, бале, бале, бозам ба ҳуҷум мегузарад. Аз камари ҳарифаш доштааст ва агар ин усулро то охир барад, як балад дуруст аст. Имконияташ хеле зиёд аст аз Бахтовар Замиров. Вазни Маҳмадзода агар ҳамин хел бинем, ба фикрам зиёдтар аст. Бале, Замиров чолок аст ва зуд зуд ба ҳамла мегузарад ва паҳлавони яктак сафед ана бозам аз камараш дошт ва як имконияти хуб дорад агар ҳамин усулро то ба охир расонад. Бале, ҳарду, бале, як бадан ба паҳлавон. Эҳтиром ба довар, эҳтиром ба қонун аст. Саломат бошед. Даъват карда мешавад вазни 80 килограмм Аловатшоев Ҳилолиддин, ноҳияи Рӯшон, Имомиддинов Файзали, шаҳри Хоруғ. Паҳлавон Бахтовар Замиров ба ҳамла омодагӣ мебинад. Ҳоло мебинем, ки ин ҳуҷумаш натиҷа метиҳад ё не. Ҳоло мунтазир мешавем. Имомиддинов Файзали ҳаст, шаҳри Хоруғ. Паҳлавони яктаки сафед ҳоли доварон маслиҳат мекунанд. Имомиддинов Мулатам қариб ки ба охир мерасад. Дар ин сабқат Бахтовар Замиров имтиёз дорад, бадан дорад ва палавони яктаки сафед огоҳӣ дорад ва бояд бештар кӯшиш кунад. Бале, оле Замиров имконият, шанси хуб дорад. Бале, бале, хеле хуб ҳарифи худро ба тахтаи пушт шинонд ва ғолибияти алолро ба даст овард. Дар ин мусобиқа Бахтовар Замиров пирӯз шуд. Ана ҳозир Мирмамадов Шакармамад бо қарсакҳо Шакармамадро пешвоз мегиранд. Иштирокчии чандин гранд-слэм ва мусобиқаҳои Осиё ва ҷаҳонӣ, бо беҳтарин дзюдочиёни ҷаҳон Теди Ридер, Крипалек қато доштааст. Ҳарифашон Саид Ҷаъфари Ғайратшоҳ. Ба фикрам, каме вазнаш камтар аст, аз 90 шояд боло бошад, аммо Шакар дар вазни 105 кило. Албатта, Шакармамад вазнашон аз 100 кило зиёдтар аст. Ин аллакай як бартарӣ барои Шакармамад аст. Ино ҷамъи 90, яъне аз дигар аз 100-ам боло ҳастанд. Чунки бардоштани нафаре ки аз 100 килограмм зиёдтар вазн дорад, ин хеле душвор аст. Дар дзюдо ҳам баъзе дзюдочиён маҳз аз ҳисоби ҳамон вазни худ, ки 130 кило вазн дорад, 10 сония, дар 10 сония Шакармамад Мирмамадов пирӯзиро ба даст овард. Рақобат дар гилеми якум оғоз шуд. Палавон Шукронов бо палавон яктаки сабзам хеле кӯшиш мекунад. Албатта, Хушдил ҳуҷум мегузорад. Хушдилов Шавкат ҳам паҳлавони ботаҷриба аст. Ана, аммо бале, Қоим Шукронов кӯшиш кард бо як ҳамла имтиёз бигирад, аммо муваффақ нашуд. Ино 3 дақиқа вақт доранд, бояд дар ҳамин муҳлат бояд имтиёз бигиранд. Паҳлавони яктаки қадаш баландтар мебошад ва вай мехоҳад, ки аз ақиб камарбандро гирифта усулеро анҷом диҳад. Аммо Қоим ҳам таҷриба дорад ва намегузорад, ки албатта ҳамон паҳлавонон усули худро истифода кунанд ва таҷриба дорад. Шавқат ҳам паҳлавони хуб аст, бо таҷриба аст. Аллакай як нафаре дар вазни 80 килограмм Мастибеков ҳам ба даври ниманиҳоӣ роҳхат гирифт ва ҳозир Қоиму Хушдил маҳз муайян месозанд, ки рақиби ки бо Мастибеков, ки аз онҳо, яъне, сабқат хоҳад дошт дар даври ниманиҳоӣ. Бале, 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 Қоим Қоим як паҳлӯ кор кард ва аллакай ин як имтиёзи хубе аст. Паҳлавони яктаки сафед Шукронов Шаҳри Душанбе. Офарин. Марҳамат, сар кунед. Дар гилеми дигар ҳозир палавонони ҷамъи 90 килограмм Замиров ва Наврӯзбеков Наврӯз сабқатро оғоз мекунанд барои баромадан ба даври ниҳоӣ. Яке аз паҳлавонони шӯҳратёр, Ҳозир паҳлавони Хушдилро хеле зарур аст, ки ҳамин вақти кам мондагиро саршинос. самаранок истифода барад ва як баданро кор кунад, Аз ин чунки паҳлавон мо умеди хеле Қоим аллакай як имтиёз дорад. Шояд Худ дар гилеми дуюм рақобат байни Замиров ва Наврӯзбеков шурӯъ шуд. Вақти қувва Вақт. Бале, вақт ва бале, вақт. Қоим як имтиёз дошт. Шаҳри Душанбе дода мешавад. Қоим Шукронов дар ин рақобат ҳам пирӯз шуд ва ба даври ниҳоӣ роҳ ёфт, бо Мастибеков рақобат. Шаҳри Хоруғ ва Раҷаб. ва Раҷабов Нурулло, ноҳияи Восеъ. Ду сабқати дигаре мондааст барои муайян кардани нафарони даври ниманиҳоӣ дар вазни 80 килограмм. Раҳматов Масуд, Бале, иҷо ноҳияи Ванҷ. инҷо Наврӯзбеков Наврӯзбек. як бадан гирифт. Имтиёзи хубе Имтиёзи кор кард. хуб аст. Паҳлавони яктаги сабз. Ҳозир Олин метавонад як Бале, огоҳӣ Замиров. гирад, чунки аз аз майдон берун Майдон бале берун. Бале, хеле зебо. Не, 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 ҳисоб намешавад, чунки Аз бас ки аз майдон не, довар пештар ишорат кард, ки ба майдон биёянд, барои ҳамин ҳисоб Яъне бо намешавад. амри довар гӯш гӯш надоданд оно. Надоданд, бале. Партофти хуб буд, лекин ӯ баъди таъкиди довар буд, ки аз майдон берун баромаданд. Баъди тайёрӣ бинам вазни 80 килограмм. Бо ҳамон усул Бахтовар Замиров кӯшиш мекунад, бо ҳамон усул истифода кунад, аммо муваффақ намешавад. Боз як бадани дигар ба Наврӯзбеков дода мешавад. Ӯ, ба фикрам, баъдан ҳисоб нашуд, чунки Ина бадан, бале. Вазни 80 килограмм тайёрӣ ӯ бинам. мебарояд, аз майдон мебарояд, ҳозир огоҳӣ Шайхов мегирад. Саёд, ноҳияи Ванҷ. Як огоҳӣ ба Наврӯзбеков дода шуд. Хуршед, ноҳияи Ванҷ. Ва аз майдон берун мебарояд, ҳозир танбе мегирад. Паҳлавонест, ки ғазаби худро нигоҳ медорад. Замиров ба ҳамла мегузарад, аммо Наврӯзбеков камтара худро ба қафо мекашад. Ин метавонад як огоҳӣ. Албатта, ду огоҳӣ аллакай танбе мешавад. Танбе. Ин имтиёз аллакай. Бале. Нигоҳ медорад. Замиров як усули хеле зебо дорад. Вақте ки ҳамон ба ҳамон усул гузашт, дигар ягон паҳлавон наметавонад дар амон бошад. Хуршед, ноҳияи Ванҷ. Ана ҳамон усуле, ки сари китф аст, бале, бо ҳамон усул, аммо муваффақ нашуд. Наврӯзбеков каме мондаам шуд. Каме дилпур шуд Наврӯзбеков, вақте ки як баданро Бале, кор як кард. бадан, бале. Ӯ набояд ҳамин хел дилпур шавад, чунки вақт То оле аст. охир бояд, то охир бояд мубориза бурд барои гирифтани имтиёз. Ва мебинем, ки Замиров ӯро махсус Бале, аз майдон майдон берун берун мекунад, то мекунад. ки ӯ танбе гирад. Бале. Инам як Усул аст. усул Инам аст як ин. Шайхов Саёд, ноҳияи Ванҷ, Шамиров Ҷасур, шаҳри Хоруғ тайёрӣ бинам. Ҳоло дар ҳарду майдон Шайхов Саёд, натиҷаҳо маълум нестанд, ки Шамиров пирӯз Ҷасур, мешавад, ки шаҳри мағлуб. Хоруғ тайёрӣ бинам. Ва рақобат идома дорад. Боз як огоҳӣ, а? Огоҳӣ. Огоҳӣ ба дода шуд. Замиров дода шуд. Ана бине, бине, бале, як хост як усул. Не, ки то Наврӯзбеков то охир набурд. Набурд ҳамон усула, то ба охир Ҳозир нарасонд. ҳамон бо як бадан Наврӯзбеков, ба фикрам, ба даври ниҳоӣ роҳхат мегирад, албатта. Бале, Ҳамон як Наврӯзбеков дар ин имтиёзи бадан сабқат дошт, пирӯз барои шуд. ин эҳтиёт мекард. Пирӯз шуд, кӯшиш кард, то ҳамон бадан бозиро ба охир расонад, сабқатро. Огаҳӣ бар сабз. Ба майдон даъват карда мешавад паҳлавонон Мирмамадов Шакармамад, шаҳри Хоруғ, Раҷабов Нурулло, Босе. Бале, бо рақиб Қарсакҳои пурмавҷу бардамон ба ифтихори паҳлавони ҳарифи Мирмамадов Раҷабов аз ноҳияи Албатта, аз Восе. коргардон хоҳиш мекунем, ки ба Шамиров гилеми Ҷасур, дуюм гузарад, шаҳри чаро ки Хоруғ. дар ин ҷо ин як сабқати ниманиҳоӣ аст, сабқати Мирмамадов ва Раҷабов. Ватани паҳлавонони номии ҷаҳон мебошанд. Имрӯз Дар вазни 80 килограмм ҳам аллакай даври нимаи нимоӣ дар гузашта дар паҳлавонон муайян мешаванд. Дар байни дигар паҳлавонон дар давлатҳои дигар фарзанди бообрӯ, паҳлавони номии Тоҷикистон аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирмамадов Шакармамад парафшон мегардонад. Ба ифтихорашон, аз тарафи дасти рости довари болои гилем Мирмамадов Шакармамад, аз тарафи дасти чапи довари болои гилем Ғолибият ба Раҷабов Нурло, паҳлавон аз ноҳияи Восе. Алаватшои ноҳияи Рушон дода мешавад. Дар гилеми якум рақобат ба охир расид бо пирӯзии Аловатшоев. Аловатшоев аз ноҳияи Ба Рушон. майдон даъват Дар карда гилеми мешавад дуюм вазни 80 баръакс килограмм сабқат Шайхов Саёд, нав шурӯъ ноҳияи шуд Ванҷ, байни Шакармамад ва Шакармамад Нурулло Мирмамадов ва Хоруғ. Нурулло Раҷабов. Нурулло Раҷабов, паҳлавон аз ноҳияи Восе. Аз Бале, ноҳияи Ванҷ вазнаш аз ноҳияи Ванҷ аст аз Нурулло. ноҳияи Ванҷ, бале. Бале. Бале, аз ноҳияи Ванҷ, вазнаш каме сабуктар аст. Лекин баҳрҳол мо Баръакс, вақте ки Шакармамад Мирмамадов дар бозиҳои ҷаҳонӣ, байналмилалӣ иштирок мекунад, баръакс вазнаш сабуктар аст. Бисёр паҳлавонон то 112 кило, то 120 кило. Куҷо ҳастанд? Барои ҳамин Аури бале. Душишвили, ҳамин хел паҳлавонони зиёде ҳастанд, ки вазнашон гаронтар аст ва дар он ҷо мушкиле мебиёяд. Валекин дар вазни мутлақ Тоҷикистон ду паҳлавони хеле Баъди таърифи номӣ дорад: Шакармамад навохӯриҳои Мирмамадов ва Темур ниманиҳоӣ Раҳимов. Ино вазни 80 аз килограмм рӯи радабандӣ ҳам онҳо дар ҷойҳои намоён Мастибеков ҳастанд. Низом, ноҳияи Рушон, Шукронов Қоим, Огаҳӣ ба шаҳри паҳлавони Душанбе. яктаки сабз. Аллакай рақиби Шакармамад Мастибеков огоҳӣ гирифт, Низом, чунки ноҳияи аз Рушон, гилем Майдонгурезӣ бале, мекунад. аз майдон Шукронов Қоим, берун шаҳри мешавад. Душанбе. Шакармамад хеле мехоҳад, ки аз қафо камарбандро дошта Бале, бо баробар ҳамон дорад. усули худ, ҳамон усули сари китф рақиби худро ба замин ғалтонад, аммо паҳлавон мегурезад, аз майдон берун мешавад. Нигоҳ медорад. Дар гилеми дигар ҳозир Шайхов Саёд ва Шамиров Ҷасур. Бале, инҷо бозам Як бозам. бадан кор кард. Бале. Ҳозир як имтиёзи хуб аст Пардохти барои паҳлавон. Шакармамад. Баъдан баҳогузорӣ карда мешавад. Ҳозир ҳарифашро дар кор аст, ки вайам як бадан кор кунад, чунки Бале. Шакармамад Пояш каме лат хӯрдагӣ аст, бале. Барои Пояш ҳамин лағжиду. ҷарроҳӣ карда буданд, барои ҳамин шояд камтарак барояш. Давом дорад сабқат ва намедонам, ба фикрам, нисфи сабқат ба охир расид. Ба охир Муҳлат расид. Бале. Агар ҳамин хел давом кунад, ду паҳлавон аз шаҳри Хоруғ дар вазни ҷамъи 90 килограмм бо ҳам вомехӯранд. Агар Шакармамад ҳамин вохӯриро бо ғалаба анҷом диҳад. Паҳлавони яктаки сабз. Дар ин ҷо як огоҳӣ ба паҳлавони яктаки сабз дода шуд. Шукронов Қоим, шаҳри Душанбе. Ино аллакай сабқатҳои даври нима ниҳоӣ ҳастанд. Дар вазни 80 килограмм ҳам ҳозир ду сабқате оғоз мешаванд: Мастибеков бо Шукронов ва Аловатшоев бо ғолиби ҷуфти Шайхов ва Шамиров. Ва баъди ин сабқатҳои финалӣ оғоз мегарданд. Ба фикрам, имрӯз хеле ҷолиб мехоҳанд шуд. Шакармаҳмад бо як боварӣ ҷо дар гилеми сабқатро дуюм давом аллакай медиҳад. Дақиқаҳо ба охир мерасанд, аммо ҳоле натиҷа маълум нест. Аммо ба ҳар ҳол Шакармаҳмад Мамадов имтиёз дорад ва агар дақиқаҳоам ба охир расанд, ба фоидаи ӯ ин Албатта, ӯ сабқат як ба охир имтиёзе дорад. мерасад. Рақибаш баръакс як огоҳӣ дорад. Рақиби Шакармаҳмадро зарур аст, ки вай фаъолтар шавад ва як имтиёзи бадан гирад, чунки ин сабқат ба фоидаи ӯ ҳоло нест ва баъди як 30-40 сония боз Метавонад бояд боз як боз бо огоҳӣ як гирад. огоҳии дигар мегирад. Вақти қувваозмоӣ. Вақт ба охир расид, ба фикрам. Бале, вақт. Бо сабаби танбеҳ доштани яктаки сабз Ва як бадан Ва як дорад, ҳам бадан. танбеҳ дорад, ҳам як бадан дорад. А як 3 дақиқаи дигар, бале. Дар гилеми якум боз 3 дақиқа илова дода шуд барои ана инҷо. Бибин, Саёд хеле хеле усули зебора, аммо бале, натавонист ҳамин усул. Шамиров ҷасур аст, таҷрибаи хеле хуб дорад. Варзиш калиди танзими аъзои бадан аст. Аллакай маълум шуд, ки дар вазни ҷамъи 90 килограмм Наврӯзбеков ва Шакармамад Мирмамадов Асли ҳаёт дар солим аст. Дар бозии ниҳоӣ ниҳоӣ бо онҳо ҳамдигар дар вомехӯранд. сабқати ниҳоӣ онҳо бо ҳам вомехӯранд. Ва инҷо Шамиров Ҷасур ва Шайхов Саёд ҳоло ҳам талош доранд, ки ба наври ним ниҳоӣ Ба роҳхат ино гиранд. дақиқаҳои иловагӣ дода шуданд ва ҳоле маълум нест, ки дар ин мусобиқа ё рақобат пирӯз мешавад. Баъди ҳамин ду вохӯрии дигар сабқатҳои ниҳоӣ оғоз мегарданд. Инҷо аз мо ҳастанд вохӯрӣ дар вазни 60 килограмм байни Комрон Мамадназаров ва Далер Қурбонҷонов, баъд дар вазни 70 килограмм. Хуб, денам ин хуб, ин рақобат бо пирӯзии Сайёд Шайхов ба охир расид. Шайхов Саёд Акнун ба даври дигар. Шайхов Сайёд бо паҳлавон Аловатшоев. Аловатшоев рақобат мекунад. Ҳозир дар майдон бояд Қоим Шукронов ва Мастибеков муайян созанд, ки Аллакай ба гилем дар финал кӣ гилеми мебарад. якум. Рости довар бо либосҳои сафед Мастибеков Низор, Мастибеков вилояти Низор. Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Аз тарафи дасти чапи довар бо яктаки сабз Шукронов Қоим, шаҳри Душанбе. Ҳоло рақобат шурӯъ мешавад байни Шукронов Шукронов ва ва Мастибеков. Мастибеков. Ҳарду паҳлавон пеш аз инам хеле заҳмат кашиданд, фикр мекунам, каме монда шуданд. Албатта, монда шуданд, чунки дар ин ҷо Паҳлавонони он қадар зиёд нестанд ва вақти барои дамгирӣ 5-10 дақиқа намерасад. Вақт ки онҳо дам гиранду бо як нерӯи тоза ба майдон. Наврӯзи ватан, ватан муборак бошад. Дар ним соат Қоим Шукронов се бор ба майдон баромад. Наврӯзи ватан, Албатта, мушкил аст. Гул дорад боғи дили ман, ватан. Инҷо Саёд Шайхов нав аз майдон баромад, валекин баъди 5 дақиқа, вақте ки Қоим ва Мастибеков бояд тамом кунанд, бояд Шайхов ва Аловашоев ба майдон бароянд, яъне вақт хеле кам аст. Муждаки Наврӯз баҳор аст, дар субҳи фазои ватанам турна қатор аст. Он ки дилтанг буд аз хонаи тангаш, бар аспи саманди ҳавасаш боз сафор аст. Саломат, сарбаланд бошед, ҳамдиёрони азиз. Барои меҳмондӯстӣ, меҳмонпазирӣ, меҳмондӯстии шумо як ҷаҳон ташаккур, чунки халқи Бадахшон аз қадимулайём халқи меҳмон То ҳол ягон аз паҳлавонон имтиёз надорад. Нагирифтанд. Тамаддун офар, шаҳрдор. Ҳарду паҳлавон ба навбат ба ҳамла мекунанд, аммо натиҷа оле нест. Як чизи хеле хуб дар ҳамин аст, ки ҳозир ҳамин мусобиқаҳои гӯштини миллӣ дар ҷашни Наврӯз ва дигар ҷашнҳо аз рӯи ҷадвал, аз рӯи вазнкашии пешакӣ гузаронда мешаванд. Пеш вақтҳо шумо дар ёд доред, ки як паҳлавон чор панҷ маротиба ба майдонам медаромад, бой медод, бо медаромад, ҳамин хел. Баъзан мешуд, ки паҳлавонон то 30 дақиқа, то 40 дақиқа гирди майдон чарх мезаданд, вале натиҷа баъд охирон натиҷа дуранг анҷом меёфт. Ҳозир ҳамин бо вақт ва имтиёз ки шуд, аз рӯи гирифтани имтиёз. Як огоҳӣ ба паҳлавон Мастубеков дода шуд, як огоҳӣ гирифт. Бале, бибин, хеле ҳамлаи хуб буд, аммо натавонист онро то ба охир расонад. Дар ҳамон деҳаҳо, дар ҳамон ҷамоатҳо ва ноҳияҳо, ки паҳлавонон солҳои пеш ҳунарнамоӣ мекарданд, ҳозир паҳлавонони нав аз ҳамон сулолаҳо баромада истодаанд. Ва имконияташон бештар аст, чунки он давра болои қом, болои сабза машқ мекарданд. Ҳозир дар фасли зимистон қариб ки машқ намекарданд, чун имконият набуд. Ҳозир дар чор фасли сол, бале, як ҳуҷуме хеле хуб буд, ҳамла кард. Фарзан Шукронов паҳлавони хуб буд ва писараш низ давом медиҳад. Бовар Хуҷандиҷов паҳлавони хуб буд ва ҳоле фарзанди ӯ ҳам дар мусобиқаҳо иштирок мекунад. Мутаассифона, дар мусобиқаи наврӯзӣ ҳоло иштирок намекунад. Чанде пеш дар мусобиқа байни сохторҳои қудратӣ иштирок кард ва ҷои якум гирифт. Паҳлавон Носир Хисравов, писараш хушқадам, чемпиони ҷаҳон шуд. Албатта, ҳамин хел ман аз сулола давом мегирам. Дар шаҳри Хоруғ сулолаи Шамировҳо буд, давом меёбад. Паҳлавонони зиёде аз ҳамин оила, яъне, ба майдонҳо роҳ ёфтанд ва ҳатто Рамзӣ Шамиров довари дараҷаи байналмилалӣ аз намуди дзюдо. Ҳамин хел сулола давом мекунад. Дар ҳамон ҷое ки давом медиҳанд, фарзан дар Язгулом сулолаи Шайхову Боз огоҳии дуюм гирифт паҳлавон Мастабеков ва бо ҳамин сабқат ба охир мерасад. Ғолибият ба паҳлавон Шукронов дода мешавад. Шукронов ба даври ниҳоӣ. Ҳозир ҳарифаш муайян мешавад дар сабқати Аловатшоев ва Охири баромад. Инак расидем ба сабқатҳои ниҳоӣ. Аллакай доваронро муаррифӣ намуданд ва сабқати ниҳоӣ дар вазни 60 килограмм: Далер Қурбонҷонов ва Комрон Мамадназаров, ҳарду аз шаҳри Хоруғ, беҳтаринро дар вазни 60 килограмм муайян хоҳанд сохт. Ҳарду Паҳлавонон ҳамдигарро хуб мешиносанд. Албатта, якҷо машқ кардагианд, машқ дар карданд ва оле мебинем. Мусобиқаҳои зиёди Бале. ҷумҳуриявӣ иштирок карданд, таҷрибаи хеле баъди хуб доранд ва дохилӣ ва вазни 70 кило тайёрӣ бинанд. Ҳарду, ба фикрам, чемпиони ҷумҳурӣ аз намуди бале дзюдо ҳастанд. Дар гӯштини миллӣ ҳам хеле маҳорати хуб доранд. Чандин бор шоҳҷоизаҳоро соҳиб гардиданд. Ва ҳарду мураббӣ ҳам ҳастанд, вале баъзан Тайёрӣ бинанд. ҷавононро Ранги худро. машқ медиҳанд, тамрин медиҳанд. Рӯшон. Ҳоло Бале, Ҷамшеди Усули Нуралӣ. инҷо он нафароне ки Қурбонҷонов кӯшиш карда. Бале, ҳамон як усули усули. дӯстдоштатарини бардоштан, яъне барои Душанбе. намудани ҷои якум, ҷои дуюм ва ҷои сеюм бояд мо онҳоро қадрдонӣ намоем. Муҳаммадназаров Амрон 180 бор гурзро бардошт, ноҳияи Рӯшон, як қарсак. Исайнов Ғафор 102. Инҷо Ховалинг, эълон мекунанд, ноҳияи ки Ховалинги вилояти Хатлон. Вазнбардорӣ, кадом нафарон дар бале. вазнбардорӣ ҷои якумро гирифтанд, 180 бор. 90 бор. Ино ҳам ҷоизаи гаронарзиш мегиранд. Бале. Аммо довталабон кам кам буданд. Ҳозир шаведон. Ду нафар иштирок карданд, дар ду ҷоиза мегиранд. Барои тақдим кардани мукофот марҳамат ё дар Комрон ва Далер ино бо усулҳои ҳамдигар ошно ҳастанд, барои ҳамин эҳтиёт мо мекунанд. бояд Бале, ҳарду варзишгаронро медонанд, ки кадом бо Бале. тӯҳфаҳои ке аз кадом гаронбаҳо усул истифода мекунад ва қадрдонӣ намоем. Ин боиси хеле эҳтиёткор сарфарозии мебошанд. мо шумост, чунки меҳмон барои мо ҳадияи худост. Бале, бибинед, Як боам бозам бадан кор кард, боз ҳамон усул. Қурбонҷон не, ҳисоб накардам, ба фикрам. Паҳлавони яктаки сафед гӯштин давом дорад. Комрон бояд фаъолтар шавад. Гӯштин давом дорад. Мо надидам, шояд ин бори аввал аст, ки ин ду паҳлавон бо ҳамдигар рақобат мекунанд ё шояд, бале, бозам Боз ҳамон усул. Далер ҳамон усули дӯстдоштаашро Ин дафъа бадан ҳам ҳисоб истифода нашуд, кард. чунки то охир нарасид. Ҳозир довар маслиҳат мекунад бо доварони кунҷиам. Ба фикрам, Далер лат бардошт. Дасташ, ба фикрам, каме осеб дид ҳозир. Вақта girdi. Ба паҳлавон кӯмак хоҳанд расонд ва Шояд боз рақобатро идома диҳад. Марҳамат, вазнбардорон. Муҳаммадназаров Амрон, ноҳияи Рӯшон, 180 бор. Вазни 60 кило барои ҷоизаспорӣ ҷои сеюм. Бор 102. Хуб, мебинем, ки ноҳияи Ховалинг. Далер боз ба майдон баромад. Давлатов Дасташ каме лат хӯрд, аммо ноҳияи Машои осеби вилояти ҷиддӣ Суғд. надид ва мусобиқаро идома медиҳад. Инҷо Марҳамат, пеши минбари фахрӣ. гӯштин давом дорад ва инҷо ҳамчунин ҷоизаҳо ба вазнбардорон тақдим карда мешаванд. Амрон Муҳаммадназаров аз ноҳияи Рӯшон 180 бор Пеши минбари фахрӣ ҳозир шаведон. вазн бардоштааст. Бале, инҷо бибин, бозам Қурбонҷонов ба ҳуҷум гузошт, аммо бозам муваффақ нашуд, чунки Комронам таҷрибаи хуб дорад ва медонад, чӣ гуна Хуб амал ҳамин кардан. усулро медонад. Бале. Шояд агар паҳлавони бетаҷриба мебуд, Қурбонҷонов метавонист ӯро дар фурсати Албатта, хеле шумо кӯтоҳ дидед, ки дар сабқатҳои шикаст диҳад. пештар Хеле Қурбонҷонов ба хеле бо осонӣ. боварӣ, бо як боварии хушрӯ ҳамаи ҳарифонро мағлуб сохт, лекин Комрон Муҳаммадназаров аз усулҳои Далер бохабартар аст. Ва ҳарду кӯшиш мекунанд, ки имкон надиҳанд ба ҳарифаш, ки ҳамон усули ҳоло Комрон беҳтарини камтар худро ҳамла нишон мекунад, диҳад. камтар дар, бештар дар дифоъ аст. Вақти вохӯрӣ. Шояд фурсат Муҳаммад фурсат Назаров интизор аст, ки Амрон ҳамон ноҳияи усули Рӯшон худро ҷои аввалро касб истифода намуд. барад. Вақти ҷои вохӯриам, ба дуюмро фикрам, Ҳусайнов Бале, ба охир дақиқа расид. Дақиқаам гузашт, вале ҷои шояд сеюмро дақиқаи Давлат иловагӣ диҳанд. Инҷо каме таваққуф Се карданд, дақиқа чунки иловагӣ гӯштӣ бигирад. Вилояти Суғд. инҷо вазнбардорон тӯҳфаҳоро гирифтанд: телевизор, Маросими қолин ва ҷоизаспорӣ, бале. мошини ҷомашӯӣ. Ба фикрам, тӯҳфаҳои худро гирифтанд вазнбардорон. Офарин, Амрон Муҳаммадназаров, ки 180 бор бардоштани ҳамон вазн. Офарин! Вохӯрии Комрон ва Далер давом дорад. 3 дақиқаи дигар илова шуд ва дар ҳамин 3 дақиқа ҳозир муайян мешавад беҳтарин дар вазни 60 килограмм.